15 декабр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар минтақаи саноатии ноҳияи Ёвон корхонаи истеҳсоли масолиҳи сохтмонии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Моҳир Инвестро мавриди истифода қарор доданд. корхонаи нави саноатӣ ба истиқболи сазовори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи солҳои рушди саноат 2022-2026 аз тарафи соҳибкори ватанӣ Баҳриддин Ҷурахонов бунёд гардидааст. бо таъсиси корхонаи нави истеҳсолӣ 230 нафар ки аксари онҳо сокинони маҳаллӣ мебошанд бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин шуданд. зимни шиносоӣ бо раванди истеҳсолот ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки фаъолияти корхонаи нави саноатӣ дар ду баст ба роҳ монда шуда, дар он асосан истеҳсоли масолеҳи сохтмонӣ аз ҷумла гаҷкардон бо профилу васлакҳои металлӣ, сақфҳои гаҷӣ, армстронг ва хокаҳои сохтмонӣ, шпаклёвка ва штукатурка ба роҳ монда шудааст. хатҳои муосири технологӣ ба корхона аз ҷумҳурии Олмон ва ҷумҳурии мардумии Чин дастрас гардидааст ки онро мутахассисони тоҷик васл карда пурра идора менамоянд. иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол 30 миллион метри мураббаъ гаҷкардон мебошад. дар корхона 4 намуди гаҷкартон бо андозаи 1 метру 20 сантиметр паҳноӣ ва 2 метру 50 сантиметр дарозӣ истеҳсол мешавад. гаҷкартонҳои истеҳсолшуда ба намӣ ва гармӣ тобовар буда барои деворҳои байниҳуҷравӣ ва ороиши сақфи бинои иншооти гуногун истифода мегардад. ин навъи масолеҳи сохтмонӣ аз гаҷ таркиб ёфта ашёи хом аз куни маҳаллӣ дастрас мегардад. гаҷкартонҳо аз лиҳози сифат мустаҳкаму устувор буда ба саломатӣ таъсири манфӣ надорад. хокаҳои сохтмонӣ бо истифода аз гаҷи маҳаллӣ истеҳсол гардида дар халтаҳои махсус бастабандӣ мегардад. омехтаҳои хушки сохтмонӣ сифати баланд дошта дар дохил ва беруни биноҳо истифода мешавад. корхона иқтидор дорад дар як сол 200 000 тонна хокаҳои сохтмонии аълосифат истеҳсол намояд. инчунин дар корхона истеҳсоли сақфҳои гаҷӣ армстронг бо иқтидори 2 миллиону 400 000 дона дар як моҳ ба роҳ монда шудааст. сақфҳои гаҷӣ бо андозаи 60 ба 60 сантиметр омода мешавад. ин навъи маҳсулот барои рӯйпӯш кардани сақфи биноҳои истиқоматию маъмурӣ ва маишию хизматрасонӣ бо истифода аз профилу васлакҳои металлӣ пешбинӣ гардидааст. дар корхона истеҳсоли 10 намуд профилу васлакҳои металлӣ низ роҳандозӣ шудааст. дар ин хатти технологӣ имкон аст ки дар як моҳ 350 тонна профилу васлакҳои металлӣ истеҳсол карда шавад.
тамоми номгӯи масъулаи сохтмонии истеҳсол намудаи корхонаи навбунёди саноатӣ ба меъёрҳои байналмилалӣ ва ҷаҳонӣ мутобиқ мебошад. як корхонаи бузурги саноатии истеҳсолии гаҷкардон бо иқтидори 30 миллион метри мураббаъ сохта ба истифода дода шуд. ғайр аз ин дар корхона истеҳсоли амсрон, хокҳои омехтаи рангоранги сохтмонӣ ва профилҳои металлӣ ба роҳ монда шудааст. корхона бо таҷҳизотҳои замонавӣ васл гардида зиёда аз 200 ҷойи кориро ташкил медиҳад. мутахассисое ки дар корхона ҳозир кор ва фаъолият карда истодаанд мутахассисои маҳаллӣ мебошанд ки корро мустақилона иҷро мекунанд. ашёи хоми ватанӣ буда аз худи ҳамин ноҳия истифода бурда мешавад. маоши коргарон аз 3000 сомонӣ боло буда бо либоси корӣ ва хӯроки гарм таъмин карда мешаванд. масоҳати умумии корхонаи нави бо иқтидори саноатӣ дар ноҳияи Ёвон 5.2 гектарро ташкил медиҳад. дар шафати биноҳои барҳавои ба ҳам пайвасти истеҳсолӣ иншооти ёрирасон аз қабили озмоишгоҳ ҷойгир аст. дар озмоишгоҳ сифати ҳама намуди маҳсулоти истеҳсолнамудаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Моҳир Инвест санҷида мешавад. озмоишгоҳи корхона бо таҷҳизоти муосири соҳавӣ муҷаҳҳаз мебошад ки мутахассисони касбӣ бо истифода аз дастгоҳҳо сифати маҳсулотро дақиқ санҷида баъдан барои истифода дар истеҳсолот пешниҳод менамоянд. бо дастгирии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар ноҳияи Ёвон ширкати азими саноатӣ ба истифода дода шуд. мо имрӯз бо ҷои кори доимӣ бо маоши хуб, хӯроки гарм, ҷои хоб ва нақлиёт барои коргарон рафтуомад ҳамин гардидем. миннатдории самимии худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки соҳибкорони ватаниро дастгирӣ менамояд ва барои мо ҷавонон корхонаҳои калони саноатиро ба истифода медиҳанд ва мо мутахассисони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ бо маоши хуб таъмин мегардем. ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон дорои захираҳои бӯи табиӣ буда бо мақсади истихроҷ ва коркарди ашёи хоми маҳаллӣ то марҳилаи ниҳоӣ роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Чжунгцай Моҳирсемент иқдом гирифтанд ки дар ин минтақа корхонаи истеҳсоли масолеҳҳои сохтмониро бунёд намоянд. ёдовар мешавем ки 26 марти соли 2021 барои бунёди корхонаи нави саноатӣ дар ноҳияи Ёвон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санги асос гузошта ба корҳои сохтмонӣ оғоз бахшиданд. дар бунёди иншоот беш аз 200 нафар коргарони муҳандисиву техникӣ ва бинокорони маҳалливу хориҷӣ ҷалб гардида корҳои сохтмонӣ дар фурсати муқарраршуда бо сифати баланд ба иҷро расонида шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкори ватаниро барои бунёди корхонаи пуриқтидори саноатӣ дар самти коркарди ашёи хоми маҳаллӣ ва истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ намуна арзёбӣ карда бо дар назардошти зиёд будани талабот ба масъулаи баландсифати сохтмонӣ дар мамлакат ба масъулони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Моҳир Инвест ҷиҳати боз ҳам афзоиш додани ҳаҷми истеҳсолот маслиҳату тавсияҳои судманд доданд. таъкид шуд ки бо истифода аз иқтидорҳои табиӣ мавҷуда истеҳсоли маҳсулоти аълосифати ватанӣ бештар ба роҳ монда шуда ба хориҷи мамлакат содирот карда шавад ва бо ин роҳ маҳсулоти саноати миллӣ дар сатҳи байналмилалӣ ба таври шоиста муаррифӣ гардад. акнун маҳсулоти истеҳсолкардаи ширкат бо нархҳои дастрас ба бозорҳои мамлакат пешниҳод гардида воридоти ин навъи масъулаи сохтмонӣ ба ҷумҳурӣ ба маротиб коҳиш хоҳад ёфт. зеро маҳсулоти истеҳсолкардаи корхона ивазкунандаи воридот буда таъиноти содиротӣ дорад. ман хушбахт аз онам ки дар ватани соҳибистиқлолу булкулшукуфонамон бо маоши хуб ба ҷои кори доимӣ таъмин гардидаам. корхонаи мо дар дохили ҷумҳурӣ яке аз корхонаҳои пешрафта ва замонавӣ ба ҳисоб меравад. дар ин корхона зиёда аз 200 сокинони маҳаллӣ кору фаъолият менамоянд ва ба маоши хубу ҷойҳои кори доимӣ таъмин гардидаанд. маҳсулоти ватании ин корхона бо стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ буда ва дар бозорҳои дохилии ҷумҳурӣ ва хориҷи кишвар бо нархҳои дастрас пешниҳод мегардад. мо ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худро баён менамоем ки бо ташаббуси ҷаноби олӣ ва аз тарафи соҳибкори ватанӣ Ҷӯрахонов Баҳриддин ин корхонаи истеҳсолӣ бунёд гардида маҳсулоти аълосифат истеҳсол мегардад.
тибқи маълумоти масъулон ҳоло дар ноҳияи Ёвон 110 коргоҳу корхонаи саноатӣ фаъолият дошта дар 11 моҳи соли ҷорӣ ба маблағи 1 миллиарду 616 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол шудааст, ки суръати афзоиш 101%-ро ташкил дода нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 16,8 миллион сомонӣ зиёд мебошад. ҳамин тариқ танҳо аз оғози соли равон инҷониб дар ноҳияи Ёвон дар раванди амалишавии ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар 10 коргоҳ ва як корхонаи бо иқтидори саноатӣ бо таъсиси наздики 300 ҷойи кори доимӣ сохта ба истифода дода шуд. дар ҳамин ҷо ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи бунёди корхонаҳои нави саноатӣ муаррифӣ карда шуд, ки самти фаъолияти онҳо асосан коркарди маҳсулоти хоми маҳаллӣ то марҳилаи ниҳоӣ мебошад. зимни муаррифии лоиҳаҳо иттилоъ дода шуд, ки дар ҳудуди ноҳияи Ёвон 2 корхонаи нави саноатӣ аз ҷумла корхонаи истеҳсоли блокҳои гаҷӣ дар назди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Гаҷ ва корхонаи коркарди оҳаксанг ва истеҳсоли коғаз дар назди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Моҳир Инвест дар доираи татбиқи ҳадафҳои солҳои рушди саноат сохта шуда, дар умум 70 ҷойи нави корӣ таъсис меёбад. корхонаи истеҳсоли блокҳои гаҷӣ дар як шабонарӯз 5400 метри мураббаъ ва дар як сол бо иқтидори 2 миллион метри мураббаъ маҳсулот истеҳсол менамояд. аҳамияти блокҳои гаҷӣ дар он аст, ки вазни иншоотро то 60% аз дигар навъи масолеҳи сохтмонӣ сабук карда, дар баробари ба намӣ ва гармӣ тобовар будан қобилияти маҳдудкунии садоро дорад ва раванди сохтмонро метезонад. корхонаи коркарди оҳаксанг ва истеҳсоли коғаз бошад бо иқтидори 25 тонна дар як шабонарӯз ва беш аз 9000 тонна маҳсулоти ватанӣ дар як сол таъсис меёбад, ки коғазҳои истеҳсолшуда дар соҳаи нашриёт, чопи рӯзномаву маҷаллаҳо, буклетҳо, лавҳаҳои тарғиботӣ, қуттиҳои картонӣ барои банду басти маҳсулот ва навъҳои дигар истифода мегардад. бояд гуфт, ки 80% маҳсулоти корхона ашёи хоми маҳаллӣ буда бо сифати аъло омода мешавад ва ивазкунандаи воридот аст. бо таъсис ва ба фаъолият оғоз кардани ин корхона арзиши аслии коғазҳои истеҳсолшуда нисбат ба воридотӣ то 30% арзон мешавад. соҳибкорони ноҳияи Ёвон аз он ҷумла ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди Моҳир Инвест ва ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди Файзи Гаҷ тасмим гирифтанд, ки дар назди корхонаи худ 2 хатти технологии навтаринеро мавриди омӯзиш қарор диҳанд, ки 100% блокҳои гаҷӣ истеҳсол аз гаҷ мебошад ва коғаз аз сангро. блокҳои гаҷӣ иморатро 3 маротиба сабук карда раванди сохтмонро метезонанд ва сохтмон дар назди худ 3 маротиба аз ҷиҳати вазн сабук мебиёяд. коғазҳои аз санг истеҳсол карда шуда бошад ба талаботи чопҳои афсетӣ ва дигар буклетҳо дигар маҷаллаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, ки айни ҳол талаботи худро дорад, ба истифода дода мешавад. дар соли 2024 блокҳои гаҷӣ сохта ба истифода дода мешавад, ки бо 20 ҷойи кориро таъмин менамояд ва истеҳсол аз санг коғазро 50 ҷойи кориро ташкил менамояд, ки дар умум 70 ҷойи кори нав таъсис дода мешавад. хатҳои технологие, ки дар ин корхонаҳои истеҳсолӣ насб мегарданд, навтарин буда таҷрибаи нахустин дар мамлакат мебошад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саҳми соҳибкорони ташаббускори маҳаллиро дар раванди саноатикунонӣ бо суръати кишвар назаррас арзёбӣ намуда, дар ин самт ба онҳо барори кор орзу намуданд.